то ҷое бад мекунад, бигем хато намекунем. вай аз ҷониби ҳукумат квота дорад барои ба кор таъмин кунӣ. айҷа аз се нафарое ки аз аввал видеоҳои моро тамошо мекунанд, мақсад аз видеоҳои мо ягон беҳбудӣ. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунем. нафарҳое ки мехоҳем донистанд аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебурояд, бинависонен, проверка запрет мекунад. аз кор озод кардани муҳоҷирон дар Федератсияи Русия осонтар шуд. он чӣ гуна мебошад? дар Федератсияи Русия қонуне қабул шуд ки тартиби бекор кардани шартномаи меҳнатӣ бо муҳоҷиронро барои корфармои рус сода мекунад. тибқи тартиби нав, корфармо ҳақ дорад шартномаи меҳнатиро бо муҳоҷир бекор кунад, агар теъдоди муҳоҷирон аз меъёри ҷойи кории минтақавӣ зиёд бошад. ҳарчанд тағйироти иловаҳои қабулшудаи корфармоҳоро аз ҷаримаҳо ҳимоя мекунад, вале муҳоҷиронро бештар осебпазир ва вазъи онҳоро то ҷое бад мекунад, бигем хато намекунем. яъне гуфта мешавад ки дар Федератсияи Русия ба кодекси меҳнат тағйирот ворид шуд. акнун тибқи моддаи 327 кодекси меҳнатии Федератсияи Русия барои аз кор озод намудани муҳоҷирон асоси нав илова гардид. дар ҳолате ки агар дар минтақа фаъолияти онҳо ба шумораи ҷойҳои корӣ зиёдтар бошад, яъне баъди ин тағйирот муҳоҷирон бояд ба чӣ тайёр бошанд? муҳоҷирон бояд ба он омода бошанд ки агар ширкат ба риояи квотаҳои минтақавӣ маҷбур шавад, ҷойи кории нав ёфтан ё ба дигар ҷой кӯчидан лозим меояд. яъне ки ҳар як ширкате ки кору фаъолият мекунад, мисол сохтмонӣ мебошад ё ягон дигар чизо, вай аз ҷониби ҳукумат квота дорад барои ба кор таъмин кунии коргаро ва дар квота шумораи муайян муқаррар шудагиа. ҳамун ширкатҳое ки шумора кору фаъолият мефармонанд ва аз ҳамун квотаи гирифтагишон мисол зиёд коргар қабул ки карданд, агар ягон рейдҳода ки дастгиршон карданд, ин ширкат зиёд аз квота коргар гирифтагиа, дар ҳол метавонад ки бе ягон огоҳӣ шуморо аз кор озод кунад ва шартномаи шуморо бекор бикунад. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед, ҳар ҷое ки кору фаъолият мекунед, шартномаи меҳнатӣ мекунед, аз инҷа пас бо квотаҳошон ҳам шинос бошед ки ҳар як ширкат ба худаш квота дорад барои фалон шумораи муқаррар кардан барои кор таъмин кардани хориҷиён. ин буд як информатсияи нав. комментарияҳои шуморо мехонем ва саволот ҷавоб мегардонем. касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон мегзара бо нархи арзон, рақамошон мебурад, занг бизанед, граница мебарад. Шерхан нависонда: ассалому алайкум ака, ягон кори сваршикӣ нест? дар мавзӯи ба кор таъминкунии рости гап мо ягон хабар надорем. як нафари дигар нависондае ки ягон гапат маъне надорад. ягон гап маъне надорад, дар канали ман чӣ мекунӣ? тра ки маҷбур кардаи? тра ягон кас саг борина ба сайдариҷа ки тамошо кунӣ. айҷа аз се нафарое ки аз аввал видеоҳои моро тамошо мекунанд, мақсад аз видеоҳои мо ягон беҳбудӣ, ягон кори хуб ба худшона мегиранд. меҳроб нависондае: салому алайкум ака, илтимос ҷавоб диҳед. ман дар Россия мехонам, леки дар реестр ғалт дидам. мвд рафтам, мегӯянд декабр Тоҷикистон бирем, январда обратно дроем. регистратсия кардан метавонем. ҳамира ҳақиқат боша? ҳаст ягон маълумот? илтимос ҷавоб диҳед. раҳмат пешакӣ. то маълумоте ки мо худмон медонем, ҳамин чиза Федератсияи Русия худаш нашр кардагиа. вақте касе ки номаш дар реестр мебошад, аз Россия ки баромад, автоматик запрет наврез мешавад ва дигар даромада наметавонад. ва ҳозираждам дар бораи одамое ки реестрда ҳастанд номшон ягон тағйироти иловаҳои шидагӣ нестае ки мисол барои обратно даромадана барои шумо иҷозат бидиҳанд. маҳмадзода нависонда: акама 10 рӯзи Тоҷикистон омадам. дар аэропорт печати фалшивӣ доштам, фаҳмидам. баъди соли нав бранд мегардонанд. печати фалшивиро доштан, яъне ки агар огоҳ шида бошанд вақти баромадантон, имконият ҳаст ки шуморо запрет наврез карда бошанд ва барои дилпир будани худтон пеш аз сафар кардан ба Федератсияи Русия метавонед ки як бор линияҳои худтонро проверка кунед, печатки супорида. ин барои дилпир будани худтон мешавад ки дар ҳақиқат мефаҳмед ва огоҳ мешавед ки ҳозир рафтан метавонед ё ин ки не. эҳтиборов нависонад: ассалому алайкум акаи Сорбон, масъалаи кӯдакон бо модараш ба Россия рафтанд. аз паспортни стол пурсидам. ҳозир қонуни нав баромадагӣ бедавернисам меравад гуфт. агар рафта бошад суд иҷрочӣ аз Россия оварда метавонад ё не? баъд масъалаи кӯдакон ба мактаби Россия хонданаш чӣ хел аст? пешакӣ раҳмати калон. ман мухлиси шумо ҳастам.
зинда ва сарбаланд бошем бародари азиз. дар мактабҳои Федератсияи Русия таҳсил кардани фарзандони хориҷӣ бо супоридани имтиҳон мебошад. яъне донистани забони русӣ дар оҷа рол бозӣ мекунад ва дар ҳолате ки мисол суд иҷрочӣ фарзанда баргардонида метавонад ё ин ки не, дар инҷа гап-гапи модарашам ба ҳисоб меравад. Холматов нависонда: ассалому алайкум ако. Реестрда фрояд патент месӯзад ака. Пешакӣ раҳмат. дар реестр дохил шидани номи шаҳрванд ин маънои ӯро дорад ки яъне бо тариқи автоматӣ метавонанд ҳамин ному насаба запрет на въезд аз Федератсияи Русия бикунанд. Ҳомидов нависонда: салом акаҷон. ман 3 сол шидаи дар Подмосква зиндагӣ мекунам. Патент дорам. метавонам 2 ҳафтаина равам, омадам метавонам. агар ки ҳама ҳуҷҷатҳои шумо 100% бошад, баромадан аз Русия ва даромадан барои шумо мушкилие намешавад бародари азиз. як нафари дигар нависондае ки салом Солмон, калимаи шуморо фаромӯш накунед. мақсади гапта нафаҳмидам ва чиро фаромӯш мекунем чиро намекунем, мо худмон ақл дорем дар бораи чӣ гап задан мо намедонем ба фикрам. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. зинда ва сарбаланд бошед. то видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.